бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи телевидениyaи Пайгом манзури шумост. Ассалому алайкум. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. дар толори хурди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри панчакент ҷаласаи навбатии маҷлиси ҳафтаинаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ баргузор гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши нахустини барнома. таваҷҷӯҳ намоед. ҷаласаи навбатии маҷлиси ҳафтаинаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр бо роҳбарии абдухолиқ холиқзода баргузор гардид. дар ҷаласа роҳбари мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии маҳаллӣ ба масъулон хоса роҳбарони сохторҳои гуногун барои ҳафтаи равон дастуру супоришҳо дод. аз ҷумла вазифагузорӣ карда шуд ки кӯчаву маҳаллаҳои шаҳру деҳот тозаву озода ва обод карда шаванд. роҳҳои мошингард бо хатти сафеди баланди босифат ранг карда шаванд. намуди шаҳр бо шиору овезаҳо оро дода шаванд, то ин ки намуди зоҳирии шаҳри бо фарҳангу маданияти панчакент боз ҳам зебову дилкаш гардад. гирду атроф бо гулу гулзор ва кабудизоркуниву шиноидани дарахтҳои ороишиву ҳамешасабз хуррам гардад. инчунин раиси шаҳр ба масъулон супориш дод ки дар ҳар як маҳаллаву деҳот ҷамоат бо ҷалби соҳибкорону саховатпешагон майдончаи варзишии замонавӣ сохта ба истифода дода шавад, то ин ки мардум бо варзиш бештар машғул шаванду тарзи ҳаёти солимро пеша гиранд. таъкид гардид ки оид ба масъалаҳои таҳияи лоиҳаи роҳи оҳан, маблағ барои барқарор кардани канализатсия, барои сохтмони биноҳои иҷтимоӣ, барои харидории таҷҳизоти лозима ба шӯъбаи фарҳанг ва инчунин харидории мошини ёрии таъҷилӣ чораҳои зарурӣ андешида шаванд. дар интиҳои ҷаласа раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода аз масъулин даъват ба амал овард ки вазифаҳои худро дар назди халқу давлат софдилона иҷро намоянд. дар маркази тавонбахшии рахшан бо иқдоми ташкилоти ҷамъиятии нури умед барои шахсони имкониятшон маҳдуд чорабинӣ баргузор гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. таваҷҷӯҳ намоед. ташкилоти ҷамъиятии нури умед пайваста талош меварзад то ғамхору дастгири маъюбону ятимон бошад. дар маркази тавонбахшии рахшон дар доираи лоиҳаи бунёди ояндаи дурахшон баҳри шахсони имконияташон маҳдуд чорабинии идона баргузор гардид. чорабиниро афсари лоиҳаи бунёди ояндаи дурахшон баҳри шахсони имконияташон маҳдуд ёсуман муҳаммадиева ифтитоҳ намуд. ассалому алайкум меҳмонони азиз, кӯдакон, волидонони гиромӣ, одамони аз дуру наздик омада, хушомадетон ба имрӯза чорабинии мо ки бахшида ба рӯзи байналмилалии маъюбон баргузор мегардад. ташкилоти ҷамъиятии нури умед ва маркази тавонбахшии рахшон бо маблағгузории ташкилоти байналмилалии мисли шарқ имрӯз чунин иқдомеро пеша кардааст ки баҳри кӯдакон як рӯзи фарҳангӣ, фароғатӣ, рӯзи хушнудиро барпо намояд. ҳамчунин дар назди ҳозирин сарвари ташкилоти ҷамъиятии нури умед маркази дастгирии занҳои танҳо саломат аёз ва сухан намуда қайд кард ки шахсони маъюбу ятим ҳеҷ гоҳ танҳо нестанд. давлату ҳукумат ҳамеша ғамхори эшон мебошад. сипас баҳри фароғати ҳозирин чорабинии фарҳангӣ намоиш дода шуд. дар чорабинии хонандагони муассисаҳои таълимии деҳот шеърҳо қироат намуда рақсу саҳнача намоиш доданд. дар фарҷоми чорабинӣ ба гурӯҳи кӯдакон аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии нури умед аробачаи маъюбӣ, айнаки чашм ва ба иштирокчиён тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. яке аз иштирокчиён миннатдориашро ба маркази тавонбахшии рахшон чунин баён намуд. ман абдуллоева мулкия истиқоматкунандаи деҳаи дашти қозӣ, модари маҳмуду фарзод. фарзанди ман маъюб буд. гурӯҳ ташкил кардем. ман роҳбари гурӯҳ будам. дар қишлоқ мо омада дарсҳо мегузрондам, бозомӯзиҳо дарс мегузаштем, бисёр чизҳоро омӯхтем ва ҳаққу ҳуқуқи маъюбон чӣ хел бояд чӣ кор кунад, бояд чӣ ҳақ дорад. мо бисёр миннатдорем. миннатдории худро ба ин ташкилот изҳор менамоем ва гуфтаниам ки
چون نور فلک بلند باشید در دیده و پسند باشید ما از شما بسیار منتدار. шахсони имконияташон маҳдуд ва якаву танҳо ҳамеша дар мадди назари ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, дастгирӣ ва кӯмаки ҳамаҷониба расонидан ба онҳо дар мадди аввал мебошад. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солеҳов. имрӯз таваҷҷӯҳи хонандагони муассисаҳои таълимӣ ба китобхонӣ дар кадом сатҳ аст? ба ин суол мусоҳиби мо Мавзуна Ҷӯраева, омӯзгор ва китобдори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 посух мегӯяд. таваҷҷӯҳ намоед ба мусоҳибаи мо. дар муассисаи мо 412 нафар хонандагон таҳсил менамоянд. шумораи умумии ҳамаи ин аъзоёни китобхона мебошанд. шумораи умумии китобҳои бадеӣ 650 миқдор мебошад. мо реҷаи корӣ дорем. дар ҳамин рӯзо номгӯи китобаш гирифта таърихи рӯз муҳлат медиҳем, 2 рӯз баргардонида мебиёрад. ҳама рӯза 20 нафар 30 нафар хонандагони мо омада дар инҷо китоб мутолиа намуда додугирифт карда меистанд. ман мехоҳам ки хонандагони мо дар оянда ба монанди рухсонаи рӯйдакӣ шуда ба номи муассисаи моро баланд бардоранд. телевизиони симои шаҳри панчакент тасмим гирифтааст ки минбаъд барномаҳои ҷолибу диданиро пешкаши бинандагон гардонад. яке аз ин барномаҳо мусоҳиба бо ҷаҳонгир толибӣ аст. чӣ бояд кард то ки инсон ба орзуяш бирасад? чӣ кор кунем ки шахси пешрафта гардем? чӣ тавр мо метавонем маблағи зиёд ба даст орем? оё муваффақиятро бо пул чен мекунанд? ба ин ва чандин саволҳои дигар дар мусоҳиба бо ҷаҳонгир толибӣ ҷавоб мегиред. аввалаш ба ҷавонони ҳозира маслиҳат медодам ки ба қадри вақти худ расанд. барои ин ки вақт хеле зудгузар асту мо намедонем ки барои мо чӣ қадар ҷудо карда шудагӣ. ҳеҷ ки намедонад. ҳар сутка 24 соат мо ба додо мешавад. ҳама ба яхе. лекин намедонем ки то кая. то кай метад. инеша мо намедонем. барои ҳамин ҳар як дақиқаи ҳаёти худро ғанимат шумурда ба пеш рафтан дар кор. кӯшиш кардан дар кор ки тамбалӣ ё беҳудагардия бас карда барои равнақу ривоҷи шахсияти худ кӯшиш кунанд. ба чӣ хеле ки гуфтам, аввал таланти худашонро муайян кунанд. дар телевизиони Симо барномаи навбатӣ бо номи мусоҳиба пешкаши бинандагон мегардад ки муаллиф ва ровии он рӯзноманигори телевизион ва радио ҷаҳонгир толибӣ мебошад. мавзӯъ ва муҳтавои барнома гуногун буда иштирокчиёни он асосан соҳибкорон, бизнес-тренерҳо, инсонҳои муваффақ мебошанд. мақсади ташкили ҳамин гуна мусоҳибаҳоро аввал ба шумо гуфта гузарам. барости ман ҳамон ҷавоне ҳастам ки ордунони ёрии гуманитариро, яъне ки помощ мегӯянд, ҳамонро хӯрда калоншудагӣ бача ҳастам ман. ва барои мо барои насли мо як ҷои кори нағз ёфтан, даромад кардан, муҳоҷират рафтан, ин барои мо орзу буд. чунки худатон хуб медонед, дар он солҳо ҳама ҷо маҳкам буд ва мехостанд пул кор кунанд, асос нон бошад ва барои нонгирӣ навбатпоӣ мекарданд. вале имрӯз шукронаи истиқлолият, шукронаи тинҷӣ, осудагӣ ки ҳама хуб аст, ҳама тинҷ аст, дастархонҳо пурнозу неъмат ва лекин ҳамон орзуе ки мо доштем барои насли нав ҳоло ҳам ҳамон орзу аст, яъне орзу тағйир наёфтааст. мехоҳам тавассути ин барнома, ҳамин гуна барномаҳо, мусоҳибаҳо бо соҳибкорон, тренерҳо, инсонҳои муваффақ мисли шумо тарзи фикрронӣ насли навро дигар кунам, яъне ки як саҳмамро гузорам. агар бо тамошои ҳамин гуна барномаҳо як нафар тавонад ки зиндагиашро дигар кунад, яъне ки на танҳо орзуи оне ки хона созам, зан гирам, мошин харам, яъне танҳо ин не, корхона кушоям, ман метавонам, ман масалан дар давлатҳои абарқудрат
корпораtsияҳо кушоям, яъне ки ҷасуриву далериву тавоноӣ тавассути ин барнома ки аз шумо ба бинандагон равона созам. барномаи мусоҳиба ҳафтае як маротиба пахш мегардад ки аслан аз таҷриба, бурду бохт, мушкилӣ, зинаҳои иқтисодӣ, хушбахтӣ ва орзу, мақсад, нақша, амал ва натиҷаи он сухан меравад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии Пайгом. То барномаи дигар танзияту хонабод бошед. хайр.